дастҳалолкунӣ ё хатна кардани кӯдакон дар чандсолагӣ мумкин аст ва кай дер мешавад? Уколи гарм барои простатит, заифӣ мардона, тестамонкунӣ ва бенаслӣ чӣ фоида дорад ва чӣ хел бояд онро кунем? Барои чӣ дар хунукӣ пешоб тез мегирад? Пеш аз оиладоршавӣ кадом намуди анализҳоро супорем? ассалому алайкум дӯстони азиз, духтур Умар Азизов ҳастам, уролог, андролог ва роҳбари клиникаи Евромед. Имрӯз тасмим гирифтем ки боз ба якчанд саволҳои шумо ҷавоб гардонем. Хуб, пеш аз шурӯи мавзӯъ, пеш аз ҷавоб додан ба саволҳои шумо, аз шумо хоҳиш мекунам ки ҳатман наворро то охир тамошо кунед, лайк гузоред, ба хотире ки навори ҷолиб аст ва ҳатман дар зери ҳамин навор фикру ақидаҳои худро ва саволҳои худро нависед. Ман ҳамин гуна барои шумо як навори дигар карда пешниҳод мекунам. Бисёр шахсоне ки дар шабакаи мо ҳастанд, мутаассифона обуна нашуда тамошо мекунанд. Тахминан 70% тамошобинони мо обуна нашуда тамошо мекунанд. Барои ҳамин ҳатман обуна набошед, обуна шавед. Дуюм нуқтаи муҳиме ки мехостам ба сами шумо расонам, рақами WhatsApp ки дар рӯи экран мебинед, ин рақами WhatsApp-и клиникаи Евромед аст. Дар клиникаи Евромед мо бемориҳои урологӣ, андрологӣ ва гинекологӣ, яъне занонаро тобат мекунем. Барои ҳамин ҳатман ҳамин рақамҳоро сабт кунед. Барои ба назди ман омадан ё ин ки дигар духтурони клиникаи Евромед омадан, пешакӣ дар WhatsApp нависед, номнавис кунед ва марҳамат дар вақте ки барои шумо қулай аст биёед. Хуб, биёед ба саволҳои шумо шурӯъ мекунем. Саволи якум менависад ки дастҳалолкунӣ ё хатна кардани кӯдакон дар чандсолагӣ мумкин аст ва кай дер мешавад? Хуб, дастҳалолкунӣ ё хатнакунӣ кӯдаконро дар забони тиб мо циркумсизия мегӯем. Дӯстони азиз, замонҳои пеш то 12-солагӣ ҳамин корро анҷом медоданд ва ҳоло исбот шудааст ки ҳарчи барвақттар кӯдакро, яъне аз ҳамин протседура, яъне дастҳалолкунӣ ё ин ки циркумсизия гузаронед, ҳамин қадар хубтару беҳтар аст. Яъне беҳтарин момент, беҳтарин вақт барои гузаронидани ҳамин чиз, дӯстони азиз, аз вақте ки кӯдак таваллуд мешавад, як ҳафтаина ё ду ҳафтаина мешавад, идеалне 10 рӯза бошад агар беҳтарин аст. Чунки дар ин муддат, дӯстони азиз, оризаҳо камтар ҳастанд ва бе наркози умумӣ бисёр вақт мегузарад. Ва агар шумо ҳамин қадар дер кардан гиред, масалан агар аз 1 сола боло кунед, 2 сола, оризаҳо, яъне осложнения қариб 20 маротиба зиёдтар вомехӯрад. Вале кӯдак бояд, дӯстони азиз, аз 1 рӯза боло бошад, яъне пас аз оне ки таваллуд мешавад, 24 соат вақт мегузарад. Шумо метавонед то муддати 14 рӯз ба ҳазур ҳамин протседураи дастҳалолкунӣ ё ин ки циркумсизияро дар фарзанди худ гузаронед. Хуб, барои кадом кӯдакон мо ин чизро тавсия намедиҳем? Агар кӯдак аз 2.5 килограмм, яъне камтар таваллуд шавад, шумо бояд сабр кунед. Ва инчунин агар кӯдак узви мардонагиаш хурд бошад, тавсия намедиҳем, бояд шумо сабр кунед то ин ки ҳаҷман калонтар шавад ва ин протседураро гузаронед. Ва инчунин агар кӯдак гипоспадия дошта бошад, яъне ки ҳамун роҳи пешобгузараш аз поён бошад. Агар аз поён бошад, шумо наметавонед мутаассифона ҳамин протседураро гузаронед, ба хотире ки агар шумо гузаронед, дар оянда барои пластика кардан ва роҳи пешобгузар сохтан ин пусте ки лозим мешавад, шумо онро вақте мегиред, дигар ин яъне ҷарроҳиро гузаронида намешавад. Бисёриҳо суол мекунанд ки доктор Умар, шумо низ ҳамин процедура шахсан худи шумо мегузаронед ё ин ки не? Дар клиникаи Евромед дигар духтурони мо ин корро мекунанд, циркумсизия мегузаронанд, вале шахсан худи ман, дӯстони азиз, намегузаронам. Ҳастанд ҳолатҳое ки пас аз циркумсизия, яъне дастҳалол кардан, баъзе вақт рух медиҳад. Ҳатман шумо ҳарчи зудтар бояд ба духтур муроҷиат кунед. Агар фарзанди шумо пас аз гузарондани ин амалиёт 12 соат пешоб накард, варами зиёди бад шуд, муддати 2-3 рӯз варам намегузарад ва таспутобаш аз 38 боло аст, шумо фавран бояд ба назди духтуре ки ҳамин протседураро гузарондагӣ аст муроҷиат кунед ва мушкилиро бартараф кунед. Ва ин оризаҳо ҳам, дӯстони азиз, ҳамин қадаре ки кӯдак хурдсол бошад, ҳамон қадар камтар дида мешавад. Барои ҳамин беҳтарин вақт ин 10-рӯзагии кӯдак аст. Як нуқтаи дигарро мехоҳам илова кунам ки ҳангоми гузаронидани ин процедура, дастҳалолкунӣ ё циркумсизия, ҳатман бояд духтур ба кӯдаки шумо витамини К гузаронад барои пешгирӣ кардани хунравӣ. Ин ҳам чизи муҳим аст, дӯстони азиз. Саволи дуюм менависад ки уколи гарм барои простатит, заифӣ мардона ва зуди инзоли тестамонкунӣ ва бенаслӣ чӣ фоида дорад ва чӣ хел бояд онро кунем? Хуб, дӯстони азиз, глюконат кальций ё хлористи кальцийро дар забони мардум уколи гарм мегӯянд. Ба кадом хотир? Ба хотире ки вақте шумо онро дохили варид, дохили вена мегузаронед, рагҳои хунгарди шуморо васеъ мекунад ва яъне як ҳиссиёти гармӣ фаро мегирад баданро. Ва бисёр беморон вақте ҳамин эҳсосотро дар худ ҳис мекунанд, фикр мекунанд ки ҳамин чиз хунукии онҳоро гӯё бароварда истодааст
ва барои ҳамин дар байни мардум ҳамин хеле миф ҳаст ки гӯё барои простатит бенаслӣ ё ин ки намедонам заифи мардона гӯё кӯмак мекунад, вале ин як миф аст дӯстони азиз. уколи гарм ё ин ки хлористи калсий, калсий глюконат умуман барои ин чиз ягон таъсир намерасонад. Бефоида ин чизҳоро яъне нахаред, истифода накунед. баъзе беморон ам назди ман меоянд, мегӯянд ки акай Умар, ман дору наистодаам ва мегӯяд ки ака як уколи гарм менависед. Ман мегӯям чи хунук хӯрда истодаӣ? Агар хунук хӯрда истода бошӣ хай мекунем, ягон фоида надорад дӯстони азиз, барои ҳамин барои шумо тавсия намедиҳам. Ва баъдан гузарониндани ин чиз ҳам як хатарҳои худро дорад. Масалан, агар тези бад гузаронанд дохили варид, фишори шумо метавонад бениҳоят тез паст шавад ва шумо аз ҳуш метавонед равед. ва дигараш, агар шумо внутри мышишна дохили мушак агар онро гузаронед, метавонад некроз шавад дар ҳамун мушакҳои қафо, ягдични мышцы ва ҳатто метавонад ки фафтидани ҳамун некроз, фафтиданро мегӯянд, яъне ҳамун бемор аз ҷарроҳиҳо мегузарад ва ҳамун қисме ки зарардидаги аст онро бурида мегиранд. ман ин чизҳоро дар практикаи худ дидаги ҳастам. Фақат дар се ҳолат дӯстони азиз уколи гарм, аниқтараш хлористи калсий ё калсий глюконат истифода бурда мешавад ҳангоме ки дар занҳои ҳомиладор, яъне ҳомила эклампсия, яъне судорогӣ ба вуҷуд меояд, ҳангоми паст будани калсий дар хун метавонад истифода шавад ва ҳангоми отравления бо фторидҳо. ин чизҳо ҳастанд дӯстони азиз, дар баъзе вақт истифода мешавад. албатта алтернатива дигар доруҳо ҳам вуҷуд доранд, дигар доруҳо менависанд, вале дар баъзе ҳолатҳо метавонанд ҳамин доруҳоро низ нависанд. вале дар сурате ки барои заифиву дигар чизҳо хоҳиш мекунам инро истифода накунед. мегузарем ба саволи дигар. саволи дигар менависад ки барои чӣ дар зимистон манро пешоб тез-тези бад мегирад? як пиёла чой менӯшам ки медавам пешобкунӣ. хуб дӯстони азиз, ин як механизми муҳофизатии бадани мо аст. дар зимистон вақте шумо хунук мехӯред, рагҳои хунгарди шумо дар периферия, яъне ҳамин қисми даст, пой, рагҳое ки хунро мебаранд, артерияҳо танг мешавад. дар натиҷа хуне ки дар ин ҷо буд бисёртар ба узвҳои дохила ҳаракат мекунад то ин ки гарм шавад ва бадани шумо гарм шавад. хуни зиёдтӣ меравад ба гурда ва дигар узвҳои дохила ва дар гурда гумон мекунад ки фишор баланд шуда истодааст, яъне ҳаҷми яъне обе ки дар бадани мо ҳастанд онҳо зиёд мешаванд. гурда ҳамин хел фикр мекунад ки фишори мо баланд шуда истодааст, барои ҳамин яъне ҳосил кардани пешобро зиёд кардан мегирад. ва вақте пешобро зиёд ҳосил кардан мегирад, дӯстони азиз, шумо албатта ки пешоб тез-тез мекунед, ҳамон чизе ки менӯшед ва ҳамона метавонед пешоб кунед. ин ягон мушкилӣ надорад. агар дар зимистон шумо 8 бор 9 бор меравед, вале ба қавли нормал ба ҳаҷми зиёд пешоб мекунед, ягон мушкил нест. вале баъзе корҳое ҳастанд ки шумо метавонед пешгирӣ кунед ки шумо мисол тез-тез пешоби бад, яъне пешобкунии бад наравед. ин хел чизҳо ҳастанд. якум, бояд дар зимистон шумо ҳатман чой ва кофе нанӯшед. чӣ гарм бошад, чӣ хунук, барои шумо тавсия намедиҳам, ба хотире ки ин чизҳо мачигони ҳастанд, худашон пешобро итҳак зиёд мекунанд. ба ҷои ин чиз бояд шумо об нӯшед. ҳамонам ба миқдори лозима. Масалан, шумо ташна ҳастед, миқдоре ки менӯшед ки ташнагии шумо мешиканад ва бояд онам гарм бошад. дуюм, ҳатман чӣ хеле гуфтам, барои оне ки ҳамин чиз нашавад, шумо бояд хунук нахӯред. барои хунук нахӯрдан бояд бадани шумо гарм бошад, либосҳои гарм пӯшед, яъне аз дастпӯшакҳо истифода кунед, аз хунукӣ зиёдтар аз пой низ мекашад. барои ҳамин пойафзолҳои хуб пӯшед ки хунук нахӯред. агар шумо ҳамин чизро риоя кунед, шумо ин хеле бад тез намеравед. мегузарем ба саволи чорум. менависад ки қоидаҳои асосии супоридани спермограмма кадомҳоянд? хуб, барои шумо ман дӯстони азиз 4 қоидаи асосӣ онро номбар мекунам. ин якум, бояд шумо муддати аз 2 то 7 рӯз алоқаи ҷинсӣ накунед. ва инчунин ҳамун полюция, яъне начиная полюция, яъне шаб вақте шумо эҳтилом мешед, он ҳам дохил мешавад. вақте эҳтиломӣ шудед, аз ҳамун вақти эҳтиломӣ шуда ҳисоб мекунед. аз 2 то 7 рӯз. идеални момент сеюм, чорум рӯзе ҳаст ки шумо алоқаи ҷинсӣ кардагӣ нестед. дуюм, машруботи спиртӣ бояд нанӯшида бошед, сигор накашида бошед ва саунаву гармоваву намедонам таги қуму ин хел ҷо бояд шумо рафтагӣ набошед. ва инчунин кори вазнин накардагӣ бошед. ҳамун 1 ҳафта 2 ҳафтае ки бояд шумо 1 ҳафта 2 ҳафта пасаш масалан спермограмма бояд според. кори вазнин ҳам дӯстони азиз метавонад сабаби пастшавии ҳамун параметрҳои спермограмма шаванд. ва инчунин бояд гуфт ки сеюм, дӯстони азиз, якбора барои оне ки маълумоти пурра гиред шумо, беҳтараш ки 2 маротиба според, интервал 14 рӯз якбор меспоред. агар ҳамаш хуб ромад, метавонед наспоред. лекин агар ягон камбудӣ биромад, беҳтараш ки шумо
як бори дигар 14 рӯз сабр мекунед, 14 рӯз пас месупоред. чорум дӯстони азиз, як суол метиҳанд ки аз ҳама хуб чӣ хел аст? Баъзеҳо мегӯянд ки ман супорида наметавонам борои худризоӣ, мегӯям дар хона гирам мешавад ҳангоми алоқаи ҷинсӣ кардан. Ростӣ агар ки шумо имконият надошта бошед мешавад, лекин беҳтараш борои мастурбатсия, худризоӣ дар ҳамун клиника аст ва агар дар хона ҳам гирифтед, шумо бояд дар муддати 1 соат ҳамун эякулятро бурда расонед дар лаборатория, лекин дар ҳарорати 36-37 градус. Яъне шумо дар ҳамун флаконе ки ҳаст ҳамун эякулятро мегиред ва дар зери таги каши худ, яъне ки бо бадани шумо яъне расида бошад, бояд дар муддати 1 соат ба ҳамун лаборатория бурда мерасонед. Ин қоидаҳои асосии супоридани спермограмма буданд дӯстони азиз. Ҳаминро бояд шумо ҳатман риоя кунед. Саволи панҷум менависад ки пеш аз оиладоршавӣ кадом намуди анализҳоро супорем? Хуб дӯстони азиз, ду намуд шахсоне ҳастанд ки зан мегиранд. Якумаш шахсе аст ки дар ҳаёташ алоқаи ҷинсӣ кардагӣ нест, ягон шикоят надорад, умуман ҳеҷ чиз ғам наметиҳад. Барои ин беморон, барои ин шахсон аниқтараш мо тавсия медиҳем ки ягон анализ насупоред. Итак шумо пеш аз оиладоршавӣ, барои оне ки шуморо сабти ҳамун арӯсӣ кунанд, яъне закс кунанд ба қавле, бояд шумо баъзе ташхисҳоро гузаред. Ин чизро шумо ҳатман мегузаред. ва агар шуморо ягон чиз ғам натиҳад, шумо бо ягон зан ҳамхобагӣ кардагӣ набошед, барои шумо тавсия намедиҳем супоридани ин ташхисҳоро. Вале дуюм шахсе ки ҳастанд ки оиладор мешаванд, шояд бо ягон нафар алоқаи ҷинсӣ кардагӣ бошад. Новобаста аз оне ки барои шумо ягон аломат ғам метиҳад, ягон аломат шуморо ғам наметиҳад, шумо бояд ҳатман аз ташхисҳо пеш аз оиладоршавӣ гузаред. Ба хотире ки баъзе инфексияҳо метавонанд бо роҳи ба ҷои скрит нагзаранд. вақте шумо дар бадани шумо ин микробҳоро доред, ин бактерияҳоро, метавонед ҳангоми алоқаи ҷинсӣ кардан бо ҳамсари худ ҳамина гузаронед ба он кас, баъд дасти ба даст аз беморхона ба беморхона ҳардуон якҷоя гаштан мегиред, тавбат карда, ки дар баъзе ҳолатҳо мутаассифона бениҳоят мушкил мешавад ба шумо кӯмак расонидан. барои ҳамин дӯстони азиз, агар шумо ба қавли бо зани бегона алоқаи ҷинсӣ кардагӣ бошед, ҳатман инфексияҳо, анализ барои инфексияҳои бо роҳи алоқаи ҷинсӣ гузарандаро супоред, ҳарчанд аломат ҳам надошта бошед. ва агар аломатҳо бошанд, то аломатҳоро бартараф накунед, барои шумо тавсия медиҳам ки оиладор нашавед ва вақте дар ташхиси шумо тоза баромад, марҳамат, оиладор шавед. мегузарем ба саволи дигар. саволи шашум менависад ки доктор, пешоб мекунам, пас аз пешоб кардан мазӣ меояд, як мазии ғафс, ё вақте ки зур мезанам, як оби ғафси беранг меояд. Ин чӣ бошад? Ин беморӣ аст ё ки не? хуб дӯстони аз, вақте шумо зур мезанед, давление, яъне фишор дар қаъри кост, дар ҳамон поён зиёд мешавад ва ҳамун фишор ғадуди яъне простатаро зер мекунад ва оби яъне ки мазии шумо ба қавле гӯем ҳамун мебарояд. ва пешоб ҳам ҳамин гуна аст, метавонад ҳамин гуна фишор биёрад ва метавонад пас аз пешоб кардан, ҳатто пеш аз пешоб кардан ин чиз барояд. Аз ду ҷой мебарояд. ё ин ки аз худи ҳамун дохили уретра, ҷое ки яъне ки пешоб мегузарад, баъзе ғадудҳо ҳастанд ки худашон ҳамин обро ҳосил мекунанд, ба хотире ки ҳамин роҳ бояд ҳамавақт тоза бошад барои баромадани яъне эякуляти яъне сперматозоидо. хуб инро уретрарея мегӯянд ва вақте аз дохили простата мебарояд, онро простатарея мегӯянд. лекин агар ки беранг бошад, миқдори кам бошад, бӯи ғализ надошта бошад, ягон мушкил нест. вале агар рангаш ҳархел бошад, бӯи ғализ дошта бошад, бениҳоят зиёд бошад ва шумо дар ин вақт бо ягон нафари бегона алоқаи ҷинсӣ ҳам кардагӣ бошед, ҳатман бояд аз ташхисҳо гузаред ва агар ёфтед чӣ инфексияҳост, чӣ мушкилиҳо аст, ҳатман бояд онро тавбат кунед. мегузарем ба саволи дигар. саволи охирон менависад ки доктор, пешоб мекунам, вале пешобам бо хун аст, яъне сурх аст. барои чӣ? хуб, агар дӯстони азиз дар пешоби худатон ҳамин чизро аҳамият додед, пайдошавии хунро, сурхшавии пешоби худро, ҳатман якумаш ки вақтро кашола надиҳеду ба духтури уролог, андролог муроҷиат кунед. метавонед ба клиникаи Евромед биёед, барои шумо кӯмак мекунем. дуюм дӯстони азиз, 6 сабаб бисёр вақт дорад. якум сабаб ин бемории санги пешоб, мочекаменный болезнь. вақте ки санг аз гурда масалан мефарояд, ҳамун роҳҳои пешобгузарро мезанад ва хун ҳосил мешавад. дуюм, инфексияҳо, илтиҳоби роҳҳои пешобгузар, яъне мисли цистит, уретрит, ҳатто простатит ҳам метавонад сабаб шавад ва инчунин пиелонефрит ҳатто метавонад ки ҳамин чизро диҳад. ва сеюм дӯстони азиз, аденомаи ғадуди простата, ин ҳам метавонад ки сабаби пайдоиши хун шавад, ба хотире ки баъзе венаҳое ҳастанд ки оно ҷароҳат мебинанд, васеъ мешаванд ва ба қавле хун ҳосил мешавад. чорум, ин травма аст, ҳангоми ягон зарба хӯрдан, ҷароҳат бардоштан,
ин ҳам метавонад вақти ҷароҳат бардошад, албатта ки рагҳои хунгард зарар мебинанд ва пешоб пайдо мешавад. Панҷум, бемории гломерулонефрит вақте мушкилӣ дар худи ҳуҷайраҳои гурда аст. Ин як бемории аутоиммунӣ аст, яъне иммунитети бадани мо зидди худи ҳуҷайраҳои гурда кор мекунанд ва метавонад сабаби пайдошавии хун дар пешоб шавад. Ва шашум, ин бемориҳои омосӣ, яъне рак дар гурда бошад, чӣ дар пешобдон бошад, роҳҳои пешобгузар бошад, метавонад сабаби пайдошавии хун дар пешоби шумо шавад. Ба ҳар ҳол дӯстони азиз, ҳангоми пайдошавии ин аломатҳо натарседу, лекин вақтро кашола надиҳед. Ҳатман муроҷиат кунед. Мо меёбем барои чӣ ин мушкилиро доред. Ҳар чӣ зудтар муроҷиат кунед, шанси ба шумо кӯмак расонидан бениҳоят баланд аст. хуб дӯстони азиз, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад. Ҳатман ва ҳатман наворро дастгирӣ кунед, лайк гузоред, ба ёру дӯстони худ ҳатман равон кунед. Агар дар шабака обуна набошед, обуна шавед ва фикру ақидаҳои худро дар комментария нависеду ягон саволҳои хуб дошта бошед дар мавзӯи урология, андрология, дар зери ҳамин навор нависед. ман ҳатман боз ҳамин гуна навор карда барои шумо ҷавоб мегардонам. хуб, худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.